салом алайкум дӯстон. Чӣ гуна фаҳмем ки кабели антенна вайрон аст, яъне кабели лаълӣ. бародаро, дар ҳолате ки сигнал отсутствует мегӯяд, далшиш иҷа ҳардаш 0 мебурора, ҳардаш 0 аст, ҳардаш 0. оз бародаро меню медароем, окей мекунем. настройки антен, агар пароль бубурора бародаро 4 0 мемунем, мезанем. дальше настройки антен да медоем бародаро. дар ҳолате ки сигнал качество ҳардаш 0 боша, дар ҳамин ҳолат бародаро аз ҳисоби кабел мешавад, барое ки масса нест. дар ҳолате ки ана михел ҳардаш ки 0 боша бародаро, дар хотир доред ки айби кабел аст. мо кабела проверка мекунем. кабеле ки ай лаълӣ умагия, антенна умагия, мо мебинем ягонҷош агар пайваст боша, мебинем проверка мекунем. ягонҷош значи абрив ай, кандагӣ ай, кандагиро проверка мекунем. агар прибори антенна созкунак дошта боше мавҷува, аммо қати осонтар ай дефекта ёфтан. проверка мекунем. дефекта ки ёфтем куҷош ҳолатое мешавад ки қат мешавад, ягонҷош мешкана, симе ки зарди рафтаги ам мешкана, аммо ки шикаст ин михел ҳардаш 0 мешавад, масса нест, масса гум мешавад. ин буд чӣ гуна фаҳмидани дефекти кабел. боқӣ дар паналло бошед.